салом дӯстон, агар касе фаромӯш карда бошад, хотиррасон мекунем ки қаблан маҷалаи France Football ва FIFA дар якҷоягӣ ҷоизаи туби тиллоро медоданд. Он вақт ҳам рӯзноманигорон ва ҳам футболбозони касбӣ дар овоздиҳӣ ширкат меварзиданд. Пас аз соли 2016 ҳамкориҳои маҷалаи фаронсавӣ бо созмони асосии футболӣ қатъ гардиданд. Шуруъ аз он замон то ин ҷониб барои муайян кардани беҳтарин футболбози олам овоздиҳои гуногун баргузор мешаванд. Барои муайян кардани ҷоизадори туби тилло рӯзноманигорон аз тамоми олам овоз медиҳанд. Барои муайян сохтани беҳтарин футболбози сол бо фарзияи FIFA, футболбозон аз сартосари олам номзадони худро интихоб мекунанд. Дар баробари ин ҳайати рамзии сол муайян мешавад. FIFA ва FIFPro номзади футболбозоне ки метавонанд дар ҳайати рамзӣ қарор бигиранд муайян намуданд. Имрӯз мо дар бораи ҳамин ва дигар хабарҳои муҳим гап мезанем. Дӯстон, рақобатҳои клубҳо то ҳол давом доранд ва имрӯз моро як қатор бозиҳои ҷолиб интизор аст. Лестер дар майдони худ Тоттенхемро пешвоз мегирад. Челси низ кӯшиш мекунад ки Эвертонро мағлуб созад. Ливерпул дар Энфилд бо бойтарин даста яъне Ньюкасл рақобат мекунад. Оё Ньюкасл метавонад аз Ливерпул хол барад? Тамошои бозиҳоро бо 1x метавонед ҷолибтар кунед. Регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё ва коэффициентҳои баланд. Вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди MG0777. ҳамаи маълумото дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Алисон Бекер, Ҷанлуиҷи Донарума ва Эдуард Менди номзадон барои мавқеи дарвозабон мебошанд. Дифоъгарон инҳо мебошанд: Давид Алаба, Жорди Алба, Трент Александр-Арнолд, Дани Алвес, Леонардо Бануччи, Рубен Диаш. Номзадони асосӣ дар мавқеи хатти нимҳимоя бошанд инҳоянд: Сержио Бускетс, Кевин Де Брюйне, Бруно Фернандеш, Фрэнки Де Йонг, Жоржино, Нголо Канте. Ҳамчунин ҳамлагароне ки номзадони асосӣ барои қарор гирифтан дар хатти ҳуҷуми ҳайати рамзӣ ҳастанд инҳоянд: Карим Бензема, Криштиано Роналдо, Эрлинг Холланд, Роберт Левандовски, Ромелу Лукаку, Килиан Мбаппе, Лионел Месси ва Неймар. Ғолибони ҳар мавқеъ ва ҳамчунин беҳтаринҳо дар ҳар мавқеи майдон дар натиҷаи овоздиҳӣ маълум мешавад. Маросими супурдани ҷоизаҳо рӯзи 17 январ баргузор мешавад. Маз дар ҳамин сана маросими The Best доир мегардад. Ғолиби феълии ҷоиза Роберт Левандовски аст. Аз соли 2016 аз замони даврони нави ин ҷоиза то ин ҷониб онро 2 маротиба Криштиано Роналдо, як бор Лука Модрич соли 2018, як маротиба Лео Месси соли 2019 ва як бори дигар Левандовски соли 2020 гирифтанд. Роналдо кӯшиши бештар кардани ҷоизаҳои инфиродиашро дорад. Баъд аз он ки Месси туби тиллоро гирифт, Криштиано талошҳои худро барои соҳиб шудани ҷоизаҳои навбатӣ бештар мекунад. Бо сабаби хуруҷи коронавирус дар Манчестер Юнайтед айни ҳол базаи тамринии даста маҳкам аст, вале Криштиано барои нигоҳ доштани формаи фантастикии худ машқу тамринҳоро дар хонаи истиқоматиаш идома дода истодааст. Барселона дар ҷустуҷӯи ҳамлагари нав мебошад. Барои каталониҳо варианти нав пайдо шуд. Гап сари Пьер-Эмерик Абамеянг меравад ки айни ҳол шарафи дастаи Арсеналро ҳимоя мекунад. Чунон менамояд ки дар дастаи шаҳри Лондон футболбози 32 сола дигар ба майдон намебарояд. Муносибатҳои ӯ бо сармураббии даста Артета ва умуман бо клуб хеле тезу тун шуданд. Абамеянг ба хотири вайрон кардани қоидаҳои интизомӣ ба машқу тамринҳо роҳ дода нашуд. Ҳамчунин дишаб Арсенал бозии муҳимтарини мавсимро бар муқобили Вест Хэм баргузор кард. Ин рақобат яке аз муборизаҳои ҳақиқӣ барои мавқеъҳои Лигаи Чемпионӣ мебошад. Абамеянг дар феҳристи футболбозон ки дар ин бозӣ иштирок карда метавонистанд ҷо дода нашуд. Бе ӯ ҳам Арсенал Вест Хэмро шикаст дода ба топ 4 баромад. Ҳамчунин дастбанди капитаниро аз футболбози габонӣ гирифтанд. Барселона ин ҳолатро истифода карда мехоҳад дар равзанаи хариду фурӯши зимистона ӯро ба Каталония барад. Равзанаи трансферӣ ҳанӯз кушода нашуда мушкилиҳо оғоз ёфтаанд. Бозингари 32 сола намехоҳад ки музди маошаш кам шавад. Айни ҳол ӯ дар як ҳафта тақрибан 200,000 фунт стерлинг кор мекунад ва нақшаи кам кардани ин маблағ ҳатто дар хобу хаёлҳои Абамеянг нест. Вале Барселона дар чунин шарту шароит наметавонад чунин миқдори маблағро ба футболбози 32 сола пардохт кунад. Аз ин рӯ дар кори Абамеянг ва трансфери эҳтимолияш ба Каталония нофаҳмиҳои навбатӣ метавонанд сар бизананд. Серхио Агуэро аз анҷоми корномааш хабар дод. Шумо аллакай дар ин бора медонед. ҳамлагари аргентинӣ танҳо 33 сол дошт ва албатта бо хоҳиши худ аз футбол нарафт. Агар Агуэро интихоб медошт, 2-3 соли охири имконияти беҳтарини дар сатҳи баландтарин бозӣ карданро дошт. Дар маҷмӯъ соли 2021ро барои Агуэро метавон бисёр ғамгин ва душвор арзёбӣ кард. Тобистони ҳамин сол бозингари аргентинӣ ба Барселона гузашт
мақсади асосии гузариши худро Серхио Рушод ишора кард. Ӯ мехост бо дӯсти деринаи худ Лео Месси дар як даста бозӣ кунад. Тавре маълум шуд, тақдир зидди бозии якҷояи онҳо будааст. Месси аз Каталония рафт. Новобаста ба хабарҳои рафтани Агюэро аз Барса, ҳамлагари 33 сола дар даста монд ва аммо сарнавишт барои ӯ ҳадияи нав омода кард. Дар маросими хайрухуш ки дар Камно сурат гирифт, Агюэро ашкони худро нигоҳ дошта натавонист. Ӯ бо суханҳои малолат ва озурдагӣ суханҳои охирини худро баён намуд. Дар чунин синну сол ба мех овехтани пойафзолҳои футболӣ дар нақшаҳои ман набуд. Новобаста аз ин, ман хеле хушҳолам ки чунин карьераи бузург доштам, гуфт Агюэро. Дар карьераи Агюэро ягона нуқтаи сиёҳ рафтанаш аз Атлетико мебошад. Ӯ барои рафтан ба Премер-лигаи Англия корпартоӣ карда буд ва Рушод ба тамринҳо наомад. Дар ниҳоят Атлетико ба ҷои ӯ Форланро оварду ҳама розӣ шуданд. Пас аз гузашти солҳо Агюэро ишора хоҳад кард ки аз ин кори худ пушаймон аст. Серхио яке аз ҳамлагарони беҳтарин дар таърихи Атлетико боқӣ мемонад. Дар Манчестер Сити бошад, Агюэро легенда аст. Голи ӯ дар дақиқаи 93 дар таърихи АПЛ бо ҳарфҳои тилло сабт шудааст. Маъз ҳамон гол аввалин қаҳрамониро ба Манчестер Сити дар зарфи 44 сол овард. Ӯ аз Сити ба ҳайси беҳтарин бомбардир дар таърихи ин тим рафт. Дар Барселона Агюэро суханҳои мегуфтагӣ дошт, вале бемории дил ба ӯ иҷоза надод. Мо насли хушбахтем ки бозии Агюэроро ва голҳои муҷаллои ӯро мутаваҷҷеҳ будему аз он ҳаловат бурдем. Ба ҳамин том дӯстон, бовар дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо буд мисли ҳарвақта Муҳаммад Гаиров. Хай дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ.